салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиёр Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. имрӯз сафари кории президентии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Кӯлоб идома кард, ки дар ин сафар чанд муассисаи таълимӣ, чанд бинову маркази хизматрасонӣ ва фабрикаи паррандапарварӣ ба кор шурӯъ карда ва аз навсозии роҳҳо оғоз бахшида шуд. 11 сентябр бо ширкати президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Кӯлоб фабрикаи паррандапарварӣ, бинои Кумитаи иҷроии ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, маркази хидматрасонӣ модар ва кӯдак, муассисаи давлатии марказии вилоятӣ, клиники беморҳои дил, коллеҷи ҷумҳуриявӣ санъатӣ ба номи Кураматулло Қурбонов, муассисаи таҳсилотии миёнаи умумии рақами 45 ба истифода дода шуда, навсозиҳои роҳи Кӯлоб Шамсиддин Шоҳин ва корҳои таъмиру барқарорсозӣ 21 километр роҳҳои дохилшаҳрии Кӯлоб оғоз гардиданд. шоми дирӯз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Кӯлоб рафт ва нахуст аз фаъолияти маҷмӯаи кишоварзии саноати Кӯлоб ва намоиши маҳсулоти кишоварзӣ боздид кард. дар ин идома ҳамон шом гулшати ба номи Сафар Амшироев ба истифода дода шуд ва президент аз боғи бо номи Саидалӣ Вализода дидан кард. сипас бо ширкати сардовари давлат боғи фарҳангию фароғатии Хуталон дар шаҳри Кӯлоб мавриди баҳравардорӣ қарор дода шуд. дар идома Эмомалӣ Раҳмон аз боғи марказии фарҳанги фароғати шаҳри Кӯлоб ба номи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ боздид ва амал овард. дӯстони азиз, ин буд видеои мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин чиз? чаро президентамон дар дигар шаҳрҳо намеравад ва дигар шаҳрҳо, баъзеҳо шаҳрҳо ҳам хел мемонанд солҳову солҳо, сол аз 12 моҳ ки истоданд дар он ҷо, на роҳ сохта мешуд, на ягон чиз сохта нашудааст. масалан гирем Панҷакент, як шаҳри инам майданист, дар он ҷо ҳеҷ чиз сохта нашудааст дар давоми 20 солаҳо. фақат меравад дар Кӯлоб, дар Данғара, дар дигар ҷоҳо месозанд. масалан гирем дар шаҳри Помир ҳам хел истодааст, дар он ҷо ҳеҷ сохта намешавад. шумо чӣ фикр доред? албатта нависед дар комментария.